Саҳеҳ Бухорӣ яке аз бузургтарин ва ё аз ҳама бузургтарин осори адабӣ дар олами ислом аст. Саҳеҳ Бухорӣ дуввумин китоби муҳимтарин пас аз Қуръон буда, саҳеҳтарин китоби ҳадис ба шумор меравад. Гарчанде баъзеҳо кӯшишҳои бебароре карданд, ки онро зери шубҳа қарор диҳанд. Калимаи саҳеҳ дар олами ислом ба дараҷае маъруф аст, ки дар ягон хутба ва ё маъруза нашунидани номи он ғайриимкон аст ва ин ба мактабу муассисаҳои исломӣ низ дахл дорад. Мана чӣ гуна ин машҳур ва як чизи маъмулӣ аст. Вале барои чӣ? Чаро Саҳеҳ Бухорӣ дар ҳаёти мусалмонон ин қадар муҳим аст? Ва барои чӣ ин китоб бештар китоби иқтибосовардашуда дар олами ислом аст? Хуб, барои посух ба ин суол мо бояд аввал ба таърих сафар кунем ва бо муаллифи Саҳеҳ Бухорӣ шинос шавем. Биёед якҷоя меравем. имом Бухорӣ ва ё Муҳаммад ибни Исмоили Бухорӣ соли 194 ҳиҷрӣ дар шаҳри Бухоро ба дунё омадааст. Дар замони мо ин шаҳр дар Ӯзбекистон ҷойгир аст. падари эшон дар байни мардум соҳибмаълумот ва обрӯманд буд. Албатта ки ӯ муҳаддис набуд, аммо ӯ аксар вақт дар дарсҳое менишаст, ки дар онҳо таълими ҳадис дода мешуд. мутаассифона падари имом Бухорӣ пас аз таваллуди эшон даргузашт. азбаски падари имом аз хонаводаи сарватманд буд, пас аз худ мероси хело зиёдеро гузошт. имом Бухорӣ ҳанӯз дар овони кӯдакӣ аз ҳамсолони худ фарқ мекард. Чӣ дар таҳсил ва чӣ дар дигар соҳаҳо ҳамеша аз онҳо пеш буд. имом Бухорӣ дар айёми наврасӣ хобе диданд, ки дар паҳлӯи паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам истода пашаҳоро аз эшон дур мекарданд. рӯзи дигар имом ин хобашонро ба шайхашон гуфтанд ва он ҳазрат инро чунин баён карданд. имом Бухорӣ ҳадисҳои бофтаро ҳамон гуна инъикос мекунад, ки чӣ гунае ки пашаҳоро аз паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам дур мекард. барои ҳамин ҷои тааҷҷубаш нест, ки эшон дар синни 12-солагӣ 7000 ҳадисро бо ҳама исноду ровиҳояш аз ёд медонистанд. дар синни 14-солагӣ бошад, ҳама ҳадисҳоеро ки дар зодгоҳашон Бухоро то ҷое ки ёфта тавонистанд аз худ карданд. ва замоне ки барояшон имконияти ба Макка рафтан бо модар ва бародарашон муяссар шуд, эшон бо хушнудӣ инро пазируфтанд. он вақтҳо дар Макка уламоҳои бузургу машҳури он давру замон қарор доштанд. барои ҳамин вақте ки модар ва бародарашон мехостанд ба зодгоҳашон баргарданд, имоми оянда хостанд, ки дар ин шаҳри муборак бимонанд. имом мехостанд, ки илму дониши уламои Маккаро амиқтару зичтар аз худ кунанд. зиёда аз 10 сол имом байни Маккаву Мадина барои талаб ва афзудани илм рафту омад доштанд. аллакай дар синни 18-солагӣ китоби аввали худро навиштанд ва ин як китоб набуд, балки китобе иборат аз 9 ҷилд дар мавриди илми мардон буд. ин яке аз фанҳои шариат дар бораи омӯзиши ҳадисҳо аст, ки он иборат аз мутолиаи ровиҳои ҳадис, тарҷумаи ҳоли онҳо, асл ва насаб, эътиқоди динӣ ва сиёсии онҳо, хусусиятҳои шахсӣ, аз ҷумла дараҷаи садоқату ростқавлӣ бо он чизе ки дар ниҳоят барои муайян кардани саҳеҳияти ҳадисҳое ки сазовори эътимод ҳастанд, мебошад. ин фан яке аз пешрафтатарин ва мураккабтарин аз илми ҳадис ба шумор меравад ва то имрӯз ин асар яке аз манобеи аслӣ барои онҳое ки мехоҳанд бо тарҷумаи ҳоли ровиҳои ҳадис шинос шаванд мебошад. як ҳақиқате вуҷуд дорад, ки бештари мардум намедонанд. имом Бухорӣ на танҳо дар илми ҳадис мутахассис буданд, балки эшон донишманди илми ақида ва фиқҳ низ буданд. баъди талаби илм дар нимҷазираи араб, эшон ба Бағдод, пойтахти хилофати Аббосиён рафтанд ва дар ҳамон ҷо бо бузургтарин ҳадисшиноси он замон, имом Аҳмад ибни Ҳанбал мулоқот карданд. имом Аҳмад имом Бухориро тавсиф карда гуфтанд, ки дар тамоми Хуросон чунин шогирди боғайрат ба мисли имом Бухориро во нахӯрдаанд. гарчанде ки дар он лаҳза имом Бухорӣ ҳанӯз дар авҷи дониши худ нарасида буданд ва дар даврони толибилмияшон бо худашон ҳеҷ баробаре надоштанд. замоне ки ҳамсолони имом ёддоштҳоро бо худ мебурданд, имом бошанд дар дарсҳо бо дасти холӣ менишастанд ва танҳо гӯш мекарданд. эшон илмро дар хотирашон ҳифз мекарданд. аксар вақт чунин мешуд, ки имом ҳатто устодони худро ислоҳ мекарданд. он қадар хотираи дақиқ ва қавӣ доштанд, хотираи барҷастаи имом дар доираи уламоҳо маъруф гардид. бори онҳо тасмим гирифтанд, ки оё он чизе ки дар мавриди хотираи барҷастаи имом Бухорӣ мегӯянд ҳақиқат дорад ва ё на. онҳо имомро ба ҳалқаи ҳадисхонӣ дар масҷиди асосии Бағдод даъват карданд. уламо дар назди имом ба овардани 100 ҳадис шурӯъ карданд, вале қасдан исноди ровиҳоро бо матни аслии ҳадисҳо омехта карданд. яъне ҳама 100 ҳадис аз назари аввал дуруст менамуд.
аммо дар асл онҳо комилан омехта карда шуда буданд. Уламо якчанд аз ҳадисҳоро мехонданд ва сипас аз имом мепурсиданд ки оё ин ҳадисҳоро медонад? имом мегуфтанд на. хуб, шумо тасаввур кунед, ин барои як ҳадисшиноси барҷастае чун имом Бухорӣ хело аҷиб ба назар мерасид. аммо ҳангоме ки уламо хондани ҳадисҳоро тамом карданд, имом ба ҳамон тартиб ва ба ҳамон олиме ки онро хонд такрор кардани он ҳадисҳои нодурустро оғоз карданд ва як ба як иштибоҳи мушаххаси ривояти ҳадисҳоро гуфта гузаштанд. Бояд гуфт ки ҳамаи ҳозирини масҷид аз қобилиятҳои аҷиби имом дар ҳайрат монданд. ин ҳодиса бори дигар барҷастагии дақиқи имом ва дониши фарохи эшонро тасдиқ кард, аммо ин сабаби ягонаи шӯҳрат пайдо кардани имом Бухорӣ нест. рӯзе имом дар дарси устодашон Исҳоқ ибни Раҳовеи олими мӯътабар ва муҳаддис нишаста буданд ва шайх Исҳоқ ёдовар шуданд ки агар касе китоберо менавишт ки танҳо ҳадисҳои саҳеҳ ва мӯътамад медошт, бисёр хуб мешуд. ин ғоя ба имом хело писанд омад ва сахт дар сарашон ҷойгир шуда буд. айнан ҳамон вақт имом тасмим гирифтанд ки китоби бузурги худ саҳеҳро бинависанд. ин вазифаи дар пешмонда ба дараҷаи бузург ва муҳим буд ки ҳеҷ касе пеш аз имом чунин кӯшишеро накарда буд. барои навиштани ин китоб имом 16 сол вақт сарф карданд. 5 соли он дар шаҳри Басраи Ироқ ва солҳои охир дар шаҳри Мадина сипарӣ шуд, чун имом мехостанд аз қарор доштанашон дар шаҳри паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам савоб бигиранд. имом Бухорӣ 600 000 ҳадисро ки аз ёд медонистанд, бояд ба навъҳо ҷудо карда аз онҳо ҳадисҳоеро интихоб мекарданд ки аз сахттарин шартҳои эшон гузашта ба китоб ворид карда шавад. анакнун чӣ буданд ин шартҳо ва меъёрҳое ки имом барои худ муқаррар карда буданд? хуб, нахуст имом месанҷиданд ки бояд ҳар як ҳадис исноди пайваста дошта бошад. яъне ҳар ровии ҳадис дар силсилаи ровиҳо бояд ин ҳадисро мустақиман аз ровии пеш аз ӯ буда шунида бошад. масалан, имом Молик ривоят мекунад аз Нофиъ аз Абдуллоҳ ибни Умар ва Абдуллоҳ ибни Умар аз паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Молик шогирди Нофиъ буд, Нофиъ шогирди Абдуллоҳ ибни Умар буд ва Абдуллоҳ ибни Умар бошад ҳадисро бевосита аз паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам шунид. ҳамин тавр агар ҳар як рови ҳадисро аз пешгузаштаи худ ки вохӯрда бошад мустақиман мешунавад, пас чунин исноди пайваста ном бурда мешавад. шарти дигар ин буд ки ровӣ бояд қавӣ ва боэътимод бошад. зери боэътимод он дар назар дошта шудааст ки ӯ мусалмони ба балоғат расида, дорои ақли солим ва иҷрокунандаи фармонҳои Аллоҳ бошад. ривояткунандаи ҳадис бояд дақиқ бошад, яъне ӯ агар ҳадисро аз хотирааш ривоят кунад, пас хотираи ӯ бояд мустаҳкам бошад ва билохира дар ҳадис нуқсонҳои пинҳонӣ набояд ки вуҷуд дошта бошад, ба мисли ровиёни номаълум ва ё собит нашудани оне ки онҳо бо якдигар вохӯрдаанд ё на. вале як шарти дигаре буд ки имом Бухорӣ ҳангоми навиштани саҳеҳ шахсан барои худашон муқаррар карда буданд ки эшонро аз дигар муаллифони китобҳои ҳадис ҷудо мекард. шарт ин буд ки ровиҳои ҳадис бояд исбот мекарданд ки онҳо дар ҳақиқат бо якдигар вохӯрдаанд. маҳз ба шарофати ҳамин шарти сахт, саҳеҳи имом Бухорӣ мӯътамадтарин китоб баъд аз Қуръон шуд. ва хусусияти дигари Саҳиҳ Бухорӣ дар он аст ки эшон ҳеҷ вақт барои осори худ шарҳе нанавиштанд, ҳадди ақал ба маънои анъанавӣ. имом Бухорӣ шарҳу тавзеҳотро танҳо дар сарлавҳаҳо ва номи бобҳо менавистанд ва гоҳ вақт он ҷо ҳадисҳоеро ҳам меоварданд. дар натиҷа аз 600 000 ҳадис ки имом аз ёд медонистанд, танҳо 7275 ҳадис аз шартҳои сахттарини имом гузаштанд, аз ҷумла ҳадисҳои такрорӣ низ. ва агар ин далел шуморо мутаассир накард, мана боз яктои дигар. имом мегӯянд, барои ҳар ҳадисе ки ман мехостам ба китоб ворид кунам, аввалан ман таҳорат карда 2 ракат намоз дар равзаи паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мехондам. ин маънои онро дорад ки имом 7275 намози истихора ва ё 14550 ракат намоз хондаанд. ва натиҷаву авҷи ин ҳама заҳмату фидокориҳои бешумор тартиб додани бузургтарин осор дар олами ислом буд. аз ин рӯ имом Бухорӣ хеле сахт назорат мекарданд ки ҳеҷ як овоза ва ё ғайбате обрӯяшонро нарезонад ва ба дастовардҳои илмии эшон соя гузорад.
имом Бухориро ба корҳои дунявӣ чунон бетаваҷҷӯҳ меҳисобиданд, ки аксар вақт ҳангоми фирефт хӯрдани эшон дар корҳои молиявӣ гунаҳкоронашонро мебахшиданд. дар натиҷа эшон аксар вақт маблағи зиёдеро қурбонӣ мекарданд, то ки ҳатто заррае имкони бартарӣ додани ҳаёти дуньёро аз охират надошта бошанд. сарфи назар аз он ки имом дар байни мардум аз меҳру муҳаббат ва эҳтироми беандоза бархурдор буданд, онҳое низ буданд, ки нисбати имом хашму ғазаб ва ҳасад доштанд. вақте ки имом Бухорӣ ба зодгоҳашон шаҳри Бухоро баргаштанд, ҳама толибилмони маҳаллӣ ба ҳалқа ва дарсҳои илмии ӯ шитоб мекарданд. ин ҳолат ҳасади олимеро бо номи Муҳаммад ибни Яҳьёи Суламӣ бедор кард. азбаски тамоми шогирдонаш ба назди имом Бухорӣ рафтанд, аз ҷумла толибилми боғайраттарин ва арзишмандтарин имоми оянда имом Муслим низ. дар натиҷа ибни Яҳьёи Суламӣ алайҳи имом Бухорӣ тӯҳматҳоеро паҳн кард, бо бидъаткор хондани имом ва бо ҳушдорӣ додан аз иштирок кардан дар дарсҳои эшон. ӯ як шайхи маҳаллӣ буд ва интиқоди ӯ аз имом Бухорӣ боиси ҳаяҷону изтироби калон гардид. бешубҳа ин ҳолат имомро сахт зери таҳқир қарор дод ва ӯ хело аз ин нигарон буд. вале дар пеш имомро боз як имтиҳон интизор буд. ҳамин ки ҳокими Бухоро аз омадани имом ба шаҳр огоҳ шуд, ӯ имомро ба қасри худ даъват кард ва пешниҳоди ба фарзандонаш таълим додани улуми исломро кард. имом эҳтиромона ин пешниҳодро рад карда гуфтанд: ин илм барои Аллоҳ аст ва ин ҳама дастрас аст. ман онро ба баргузидагон намедиҳам ва ба ин тарз боқимонда мардумро аз ин маҳрум нахоҳам кард. эшон борҳо гузаронидани дарсҳои хусусӣ барои писарони ҳокимро рад карданд. ҳоким аз имом чунон хашмгин шуд, ки мардум мегуфтанд ба зудӣ аст, ки имомро аз Бухоро меронанд. ва аз ба ҳадде тезутун шуд, ки дар рӯзи иди фитр имом тасмим гирифтанд, ки зодгоҳашонро тарк кунанд, вале пеш аз ин эшон дуои хело таъсирбахше карданд. бор илоҳо, ин замин бо вуҷуди ин қадар фарохияш бароям танг шудааст. пас агар марг бароям беҳтар бошад, худи ҳозир ҷонамро бигир. ҳамин хел ҳам шуд. эшон ҳангоми тарки шаҳр кардан дар соли 256 ҳиҷрӣ даргузаштанд. имрӯз қабри ӯро дар Бухорои Ӯзбекистон мебинед. ибни Халдун гуфтааст: ман аз устодонам ва аз уламои зиёде шунидам, ки шарҳи саҳиҳи Бухорӣ барои уммати мусалмон қарз аст. имом Бухорӣ дар олами ислом осори радношавандаеро гузоштанд. имом хотираи барҷастае доштанд. ба истилоҳи муосир, эшон хотираи аксбардорӣ доштанд. ин неъмати хело нодирест, ки худованд эшонро гиромӣ дошт. имом барои мо маслиҳати муфидеро доданд, ки чӣ хел ҳадисҳоро азёд кунем. эшон гуфтанд: агар хоҳед, ки ин ё он ҳадисро азёд кунед, пас мувофиқи он амал кунед. аз Аллоҳ талаби онро дорам, ки моро аз ҷумлаи пайравони суннати паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам гардонад ва имоми бузург Муҳаммад ибни Исмоили Бухориро зери раҳмату мағфираташ қарор диҳад. амин.